Салом алейкум тамошобинон ва подписчикони канали Libos TV. Ҳар шумо эҳтиромона хоҳиш пеш ай тамошо лайк монен, видеоро падилица кунед. Мо барои шумо куртҳои новинка овардагиан ай шаҳри Гуанчжоу. Ина маромад шумо метавонед ки тамошо кунед. Пеш ай тамошо кардан лайк монен, подписатсия кунед, падилица карданро фаромӯш накунед. Мо барои шумо платьяҳои новинка ай бозори Колон дарвозаи ҳафтум магазин рақами 61 мебира нишон додистем. Маромад тамошо кунед. Духтарак чандия нархи чанд? 200 сом. 200 сомон. Ё 200 сомон 4 расветка дора. Нема то поёнша нишон додам. Ё чихела сангошон чихела не? Энаи киртае ки шумо мебинед ин нархаш 400 сомон будааст. Ман нагинавш 4 намуд расветка доштае. Маромад бибинед. Энаи бологи ҳам ҳамияй. Намиам ҳамияй рангои дигар новинкае ки бозорда нав даромадагианд. Маромад кадоме ки киртои нағз мехоҳанд чӣ кунанд? Истеҳсоли куҷоам? Гуанчжои Хитой будастанд. Гуанчжои Хитой. Ана бо як киртаи дигар баршда ҳастай. Инам 400 диям. Инамиам 400 сомон. Нигах шумо хушру нигоҳ кунед ки чӣ хел ороиши нағз қатиян. Поёншонам бо дигар хел чӣ мегам поёншонам? Нигин дорад. Нигин лавдоманӣ будааст. Нигин доштай. Круглосуч ҳамаи тараф шқати. Нигин метавони амра як тов додад. Пешташ ҳаста, ина пешташ. Остиношам чӣ кардагиам? Хеле сангдор будастанд, сангдор. Остинош сангдоранд. Ороишоташ нағз, беҳад фасон хушрӯ. Мо як бор дигар ман нишон мекунам. Нархи ҳамиё ҳамаи расветкара доранд 400 сомон. Нархшон 400 сомон. Ваке ай пешбинӣ баъд беҳад базебанд. Материалшон чӣ будааст? Номаш халадок будае. Яъне ки ира ки бупушӣ, значит хеле камкамак ханак мехридад тоистон. Кондитсионер доранд, намедонам чизе доранд ки. Ан ёшам новинка, на? Ёшам новинка. Ина ём новинка будааст, ина маромад бинед. Нархи ё чандае? 400 даймаша. Нархи инамиё 400 сомон. Ин чизе ки шумо ҳозир ҳами дар экран дидистем. Нархҳои ҳамиё 400 сомон. Шаҳри Гуанчжоу. Истеҳсоли шаҳри Гуанчжоу. Беҳад нағз. Як бор дигар шумо бибинед. Ман оста шумо дар сёмка кар мемонам. Ҳамин киртое ки нав омадаи таваггурш беҳад бисёр. Кай мо як мегирем, кай омадем як 10 дона мегирем. Не ки шумо бо бигирем бо нағзтар мешавад. Бо чизои новинкатона нишон тем. Ҳамин шумо вообще намеёед, натарсем. Ина бо як дутаи дигар. Ина 500 диям, ина новинка. Ина ё бо ки нишон додестанд, ё 500 сомон будастанд. Материал ё ҳам халадокай? Болошон халадокай, поёнаш турдор адай. Болош халадок будааст, поёнаш турдор. И айда материал тайёр шудагӣ будааст. Се намуд расветка дора, сиёҳшани ҳаст. Се намуд расветка доштай, сиёҳшон будааст. Маромад. Мегзарем ба дигар тараф. Инами расветкошана? Инаи расветкош будаастанд. ҳамаи расветкора ё доранд. Размерош чие? Ҳамаи размер ҳаст? Ай 46 то 56 размер дорад. Касе ки ай 46 то 56 ҳам мепӯша, занг бизана. Ай кирто чӣ тора чорам размера? Айё. Ай ин ду расветкаи поёнаш то 58, ай ду расветкаи болош то 54, ай 44 дорад. Ай 54, нами чизе ки ҳозир шумо мебинед дар экран, ё то ай 46 то чанд дорад? 44 то 54. Ай 44 то 54. Ана 44 то 58. ай 44 то 58 ай поёнгир будааст. Мегзарем ба дигар тарафаш. Дигам ҳаста чизе новинка? Ин Кадомон?
اینا میگه که در اکران میبینه اینا میان کرتو ناو درآمدگی هم بزرگه که دربارهشون معلومات دختره کمتر یا نرخشون رزمیروشون گپ زن نپا اینا همین 450 سومونه. آها ای размери 46 تا 56 داره. ای سه نمود رسیدکا داره. سه نمود رسیدکا داشته است آسونشون ای کلیش. رزمیروش یک بار دیگه گپ زنیم ای 46 تا 56. نرخشون چی 450. 450 сомон нах дошта расtan ино. Ё материалашон чӣ карданд? Ами хел болош халадокай, пӯёнаш тур. Болош халадо буда, пӯёнаш тур. Тарафш пешинан ё ки ами? Ё ҳам новинкан ё? Ба не комбахто ҳастад. Инам новинкай. Паплиншани ҳастай, чишам ҳастай, халадокшани ҳастай. Паплин халадок, ҳо? Маълумот шур бубинем. Не, чай болошам. Марамат пешам бигардане. И пешам рисунка доштааст. Рисунка шинақаи сангаи Сваровскате. Нархаш чанд? Комбахт да? 400 сомона. Комбахт? Ҳо. Не комбахт даста. А паплинш кадом ай? Паплинш анай. Ами ай болош бош паплин. Ина киртаи паплини ки дар Гуанжоу истеҳсол шудагие. Нархи чанда? Инам ҳамон нарх. Инам ҳамон нарх. 450. 400. 400 сомон. Не, паплин. Тамом. Дигар новинкон нест на. На марамат хай ин чизое ки мо шуморо нишон додем. Инҳоз духтарак чӣ хел шумо да абзор мекунам. Гап занем нархошуно саб кунем. Ина 200 сомони кадагиям. Материалшон крепай. Литниям. Анай Чанд намуд расветка дорад. Се намуд. И картоф чанд будан чанд қа арзоншон кардем? 350 сомон. Ина картофи 200 кадагиям. Ина картофи ки 350 сомонан 200 сомоншон кадагиам. Ё сангошон Сваровски тоза? Ҳа, Сваровски. Баъд и картора нигоҳ кунем ки манжетни будастан. Ия чӣ мегӯянд? Ина вишивка дорад, на? Вишивка дорад тур. Вишивкаи аҷоибот фасон. Я бор дига хел биқапем ки шур бубинам. То таҳшона ҳамаш бо таҳшон хеле модаст. Нархи дастрас хати ё сезон надоранд. На касе ки фаҳмиданиай ҳам летниай ҳам тирамоҳай айтаи чиам пӯшида мешавад болош. Баъд ин материала ядан он фасон мекашанд. Биен аяла убрем духтарако биёри. Биё чизи миёри биёр. Анаи димоша нишон. Ози би аяла убрем Ин антара. расветкоша. Анаи расветкоша нишон буде. Ачабра. Инам расветкои ҳамо киртай ҳай. Фиолет. Фиолет вишай. Акир агар мо ай духтар мегирем. И шумо махултон шу мешава обязательно. Чибаки кирто беҳад қимат бидан акам тарак киртои тозаи Гуанжоу. Хеле модело ҳаста бисёни нарядни туй. Ина нарядни? Баланд гап зад фаҳмо. Чия? Нарядниан туй ягонҷо рафтанда бесезония мешавад. Марамад монин дига шава. Монин дига шава. Ҳамаи расветкош ҳаста ира? Се намуд расветка дора, бардовушам ҳаста, сиёҳшам ҳаста. Ана я модел дигаш. Шумо хушрӯ тамошо кунем ки беҳад киртои фасон неки анхи дастрас хати шумо метавонед ки намедонам чӣ ба ки ё Хеле халато ҳаста. халат а? Халатои гиҷоан ё Гуанжоу? Гуанжоу. Тавошон хеле модни каги. Мон ҳуишка тавоша. Нигоҳ кунед ки чӣ хел местада танатон. Камтарак хеле модни кадагиан. Тавторш хеле чӣ мекунад? Капшондор. Бе капшонш ҳам аст? Не, фақат капшон. Ин нархш чандай? 450. Нархш 450. Дига намудшон. Анакам чизои фақат без сезон нишон тен ами тобистона. Баъд на ин моделамни. Тобистона не ҳам? Ин моделамни бесезония. Марҳамат. Магазинтон рақамш чандай? Магазинтон рақамш чанд? 61. Магазин қарор дорад дар бозори Корон 7 дарвоза рақами 61. Агар рӯзи шам ман номери телефони ёро мемонам, агар ки розӣ нашаванд, номери телефони худмона мемонем. Шумо занг бизанед дар бораи Шам расветкош ҳастай. ина расветкоша нигоҳ кунед болода и кирто беҳад качествашон баланда. Баъд на ин моделамни бесезония нарядни туй ягонҷода овсиёхшро.
برای 600 که сомон айнеки. 600 сомон ها اینایش قیمت به دست ای پایینگیش چنده اینای نشون دادگی اینای И 400 сомон. 400 сомон не 400 сомон Ва не комбахто ҳам ҳастанд. комбахтои духтагӣ а ана ки нархушона габза баланд Комбахто 450 сомонанд. Амира кушчани узошад мечхахшу. Намни айчилшо то 58 размер дорад. Буз балазона кодам мешавад? богҷо да сезониаш Бад не модел. این مدلی که اینا شما میبینید نه این مدل هم سیزن ندارد Миёни што остинош клёша мекард. استیناش هم خیلی آخرش تور قطعی تورای آخرش تورای خیلی این طرفش هم توی نیجش دیگه متریالای ها چی متریال باشه نمیدونم یکی با پایانش نه خیلی توری تر نکه برای تو بیستون به حد удобнее برای پوشیدن همیران بسیار گرفته استم این چیزایی که من شما نشان داده استم همش همین چیزایی هستن که شما ببینین معقول میکنه بولوگیو چی Ино трикотажон. трикотажо این یک بار دیگه من هم چیزا را شما را نشان میتونم و میگذاریم دیگه چیز دا که هم یه سیزن ندارم این هم تنکاکا نه Ино шифонан ҳо. اینا Летния. گابزا دبرم نخوش نکو گابزا یک تا Ино ҳамаш 200 сомони кадаги. این هم یه شیفونایی که شما میبینین شیفونا 200 سومون کداگی یا بوری گوانزو توزش 200 سومون کسی که میگیره همه خیمو نمبر تلفن هم میمونیم دربارش نه و یا بوریگه معلومات تیم چیزو به حد کچسترشون بلنده اینا شما نگاه کده بستین که چه خیلی طرزی دوستشون فرق میکنه زمین اسمون فرق میکنه ای مثل ازبکستان ای بوری ازبکستان ای بوری قرقیزستان فرقیتشون بلنده материалошон шифон ая материалшон Шифонан. шифонои духтагӣ тайёр 200 сомон ҳамаи размерро доред шумо Ҳо, то 54 размер дорад шифонан. то 54 размераш будааст боқи сарбаланд бошед подписатсия кунед лайк мондана фаромӯш накунед мо дар видеои оянда дар иншолло дар ин магазин як ҳафта пас борои нав мешава ки ҳам борои навшам съёмка мекунем шумо да мепартем боро раҳ даҳан боқи сарбаланд бошед обод бошед подписатсия кунед лайка фаромӯш накунед